салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Пеш аз оне ки навори имрӯзаро сар кунем, мехостам ки миннатдории худро ба ҳамаи шумо баён созам. Раҳмат ки канали моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, обуна мешавед, фикрҳои худро баён мекунед ва ба пешравии канали мо мусоидат мекунед. навори имрӯзаи мо оиди нишонаҳое мешавад ки ба фикрам бисёртар дар ҳамаи шахсон дида мешавад. Ин талх шудани даҳон ва налёт гирифтани забон, ё ин ки агар бо забони оддӣ карда гӯем сафед шудани забон, зард шудани забон, ё ин ки сиёҳ шудани забон мебошад. ба фикрам бисёриҳо аллакай медонанд ки ҳангоме ки даҳон талх мешавад ё ин ки дар забон налёт мегирад, ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар организми мо ягон узви мо нодуруст кор мекунад, хусусан узвҳои ҳозима, ё ин ки меъда, ё ин ки талха, ё ин ки ғадуди зери меъда, ё ин ки ҷигар нодуруст кор кунанд. ҳамин ҳолатҳо дида мешавад. шурӯъ мекунем аз талх шудани даҳон. Дар кадом ҳолатҳо даҳони инсон талх мешавад? Якум сабаби асосии он истифодаи ҳама гуна антибиотикҳо, дороҳои сахттаъсир. Барои чӣ чунин ҳодиса рӯй медиҳад? ҳангоме ки шумо антибиотикҳо истифода мебаред, микрофлораи узвҳои ҳозима, микрофлораи даҳони худро дигаргун месозед, яъне иваз мекунед, паст мекунед. Аз ҳамин сабаб ҳамчун побочный эффект даҳони шумо метавонад ки талх шавад. ҳар як узви инсон, хусусан узви ҳозима, ба худаш иммунитет дорад, ба худаш микрофлора дорад. аз ҳамин сабаб ҳангоме ки шумо дороҳои сахттаъсирро истифода мебаред, чунин ҳодиса метавонад ки рӯй диҳад. вале агар шумо ягон хел дороҳо истифода набареду дар он ҳол низ даҳони шумо талх бошад, ин аз он шаҳодат медиҳад ки узви ҳозимаи шумо худаш нодуруст кор мекунад, хусусан талхадон, роҳҳои талхагузар ва ғадуди зери меъда. ҳангоме ки талхадон нодуруст кор мекунад, яъне суст кор мекунад, дискинезия желчноопӯзирия, дискинезия талхадон дида мешавад. баъди истеъмоли хӯрок талхадон нағз кашиш намехӯрад ва миқдори муайяни талха ба рудаи 12 ангушта рафта намерезад. аз ҳамин сабаб ҳангоме ки талхадон нағз кашиш нахӯрд, ғадуди зери меъда низ нағз кор намекунад, рудаҳо низ нағз кор намекунанд, хӯрок низ дер ҳазм мешавад. аз ҳамин сабаб метавонад ки талхии даҳон дида шавад. сабаби дигар ин нодуруст кор кардани ҷигар. бисёриҳо медонанд ки талха худаш дар ҷигар ҳосил мешавад ва ба талхадон рафта ҷамъ мешавад. вақте ки шумо тарзи ҳаёти солим намебаред, истифодаи хӯрокҳои равғанин ва хамириро зиёд мекунед, ҷигари шумо метавонад ки калон шавад. инчунин метавонад ки равған гирад. ҳангоми калон шудан ва равған гирифтани ҷигар, талха низ нағз ҳосил намешавад, нағз ҷамъ намешавад, ё ин ки талха ғафс мешавад, кашишхӯрии талхадон суст мешавад. дар ин ҳолат низ талхии даҳон метавонад ки дида шавад. ва инчунин сабаби дигар шуда метавонад ин дандонҳои шумо. вақте ки дандонҳои шумо нағз сиҳат нестанд, шумо кариес доред, илтиҳоби милки дандонҳо доред, чунин ҳолатҳо низ метавонад ба талхии даҳон оварда расонад. чунки ҳангоми илтиҳобҳои милки дандон, сиҳат набудани дандонҳо, микрофлораи даҳон ва иммунитети даҳон низ паст мешавад. аз ҳамин сабаб талхии даҳон ба вуҷуд меояд. барои аниқ кардан ки шумо ягон проблема аз узвҳои ҳозима доред ё ин ки не, шумо бояд ташхиси ултрасадо гузаред, яъне дар шиками гурусна узии ковокии шикам кунед, ҷигар, талха, ғадуди зери меъдаи худро бисанҷед ва баъд аз он каме хӯрок мехӯреду боз як бори дигар узӣ мекунед. мебинед ки талхадони шумо чӣ тавр кашиш мехӯрад, яъне баъди хӯрок хӯрдан кашишхӯрияш нағз ҳаст ё нест. бо ин усул шумо дискинезияи ҳамун талхадонро муайян карда метавонед. ва инчунин шумо бояд ки ташхиси биохимиявии хунро супоред. дар он ҷо муайян карда мешавад ки кадом ферментҳо дар организми шумо аз ҳад зиёд аст ё ин ки кам аст. илтиҳоб дар ғадуди зери меъда дида мешавад, дар ҷигар ё ин ки дар талхадон дида мешавад ё не, маълум карда мешавад. баъд аз оне ки маълум карда шуд ки шумо ё ин ки дискинезия доред ё ин ки илтиҳоби ягон хел узвҳо доред, духтур ба шумо тавсияҳои худро медиҳад ва тавсияи аз ҳама асосӣ ин тарзи ҳаёти солим, кам кардани хӯрокҳои равғанӣ ва хамирӣ мебошад, истифодаи бисёртар меваю сабзавот ва тарзи ҳаёти солимро барои худ пеша кардан, бисёртар ҳаракат кардан, бисёртар об нӯшидан, хӯрок кам хӯрдан ва тез дар як рӯз 4-5 маротиба хӯрок хӯрдану ба миқдори кам хӯрдан дар кор. акнун шурӯъ мекунем ба налёт гирифтани забон ё ин ки зард, сафед ё ин ки сиёҳ шудани забон. дар кадом ҳолатҳо чунин ҳодисаҳо рӯй медиҳад? вақте ки забон сафед мешавад ё ин ки ҳангоми пагоҳи рӯзӣ, ҳангоми шустани дандонҳо шумо мебинед ки забонатон сафед аст, ин ягон ҷои хатараш нест. ҳангоме ки шаб инсон хоб меравад, даҳонаш ки пӯшидааст, дар он ҷо аз ҳад зиёд инкишоф ёфтани бактерияҳо зиёд мешавад. вақте ки бактерияҳо аз ҳад зиёд инкишоф ёфтанд, ҳамон сафедии забон дида мешавад
ба ҳангоми дандонҳо шустани забон ҳамон сафедӣ меравад. яъне ин ба ягон хел бемориҳо дохил намешавад. ё ин ки агар шахс аз ҳад зиёд гурусна бошад, дар он ҳолат низ аз ҳад зиёд сафедии забон дида мешавад. ҳангоме ки забон сере ҳаст ё ин ки сиёҳчатоб аст, дар кадом ҳолатҳо дида мешавад? Бисёртар чунин забон ҳангоми истифодаи доруҳои сахт таъсир, доруҳое ки барои хоб рафтан тавсия дода мешаванд, аз ҳад зиёд истифодаи антибиотикҳо дида мешавад. Дар ҳамин ҳолатҳо забон сиёҳ мешавад ё ин ки сиёҳчатоб ё ин ки сере мешавад. ҳангоме ки забон зард аст ё ин ки зардии забон дар кадом ҳолатҳо дида мешавад? Вақте ки шахс гирифтори зуком аст, яъне грипп аст, дар шахс таби баланд дида мешавад, обезвоживани организма дида мешавад. аз ҳамин сабаб метавонад ки забонаш зард шавад. Инчунин ҳангоме ки шахс гирифтори бемории меъда ҳаст, гастрит, язва ҳаст ё ин ки эрозияи меъда дорад, захми рӯдаи 12 ангушта дорад, метавонад ки зардии забон дида шавад. инчунин ҳангоми бемории жилтуха, дар худамон мегӯянд зарпарвин, метавонад ки зардии забон дида шавад. ё ин ки ҳангоме ки дар талхадон санг аст, ҳамон санг дар овои талхадон дар мемонад, механическая жилтуха мегӯянд, дар ҳамон ҳолатҳо низ метавонад ки зардии забон дида шавад. забони қаҳваранг ё ин ки коричневӣ дар кадом ҳолатҳо дида мешавад? ҳангоме ки шахс аз ҳад зиёд қаҳва истифода мебарад, дида мешавад. ҳангоми бемориҳои узвҳои ҳозима, меъда, рӯда, талхадон дида мешавад. инчунин ҳангоми бемориҳои ҷигар ва дар шахсоне ки аз ҳад зиёд нӯшокиҳои спиртӣ истифода мебаранд, дар онҳо забони қаҳваранг ё ин ки коричневӣ дида мешавад. ва ниҳоят забони сабз дар кадом ҳолатҳо дида мешавад? забони сабз бениҳоят кам дида мешавад, на дар ҳама ҳолатҳо чунин забонро дидан мумкин аст. чунин забон ҳангоме ки дар организми инсон аз ҳад зиёд инкишофи грибокҳо зиёд аст ва нагрузкаи бениҳоят вазнин дар ҷигар аст, дар ҳамон ҳолатҳо метавонад ки забони сабз дида шавад. ташхис ва табобат дар чунин ҳолатҳо чӣ гуна аст? чӣ хеле ки шумо медонед, қариб ки дар ҳама намуди бемориҳои узвҳои ҳозима дар ҷои якум ин тарзи ҳаёти солим меистад, яъне истифода намудани диетаҳо. диетаҳо чӣ гуна ҳастанд? кам кардани хамирӣ, равғанӣ мебошад, бисёртар истифодаи мевагӣ ва сабзавотҳо. вақте ки шумо диетаро риоя мекунед, ратсиони худро нақз мекунед, нагрузкаро аз узвҳои ҳозима камтар мекунед, кори талхадон, кори қадуди зери меъдаро беҳтар мекунед, ҳолати шумо низ беҳтар мешавад. ҳам талхии даҳон, ҳам налёт гирифтани забон метавонад ки танҳо бо диета низ нест шавад. агар бо диета, тарзи ҳаёти солим ҳамин ҳолатҳо гум нашуд, баъд духтур ба шумо доруҳои махсус тавсия медиҳад ки ҳамон нагрузкаро аз узвҳои ҳозимаи шумо бартараф созад. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта агар навор ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.